Ассалому алайкум дӯстон, бардарон, тамошобинони канали Аҳли Ютуб. Хуш омадем ба канали меони канали Қодиров Сайбирҳон. Бардарон, ин гова дидавдем дар канал мо дута парфтабдем. Гоҳои карбат якае, гоҳои маҳаллӣ якмзой, гусолакиш биққа, гусолаки уш ғуноҷин пешони қашқа. Ай гов савдоши нояи Шартуз, бардари мо ай Шартуз гирифт 9600 сомон картаи мо дар роӣ кард. Бардарон 9600 сомон роӣ кард. мо дастафка насиб худо розӣ боша ози тарафи Шартуз мерем. гусолакиш биққача буд, бениҳоят гоҳи хуб буд. шумо дида будем. дастгирро фаромӯш намекунем, поделиться, лайк меҷахем, комментарии хуб менесем. бардаро дар рафти навор аста, амраи ҳамира бо мо шумода нишон медиҳем. бардаро ира дида будем, ини пешониш қашқа гуфта будем. нархира бардаро монда будем, мо 11500 монда будем. бардаро уш сай савдо шид. инаиш бардаро ҳозир фурӯшия. И бардаро гусолакиш ғуноҷин, гусолаш ғуноҷин. Иам гоҳи хуба, иам гоҳи ширдораки созай. Ирам дар YouTube ҳарф табем, амраи ҳамия шумо дидагем ба фикрам. Насинаш, иам ғуноҷин якмзой. Дандонои гусолаги шои кафидаги несай, дандонои гусолаги шои хай кафмонаги несай. ғуноҷинай гусолада ҳисоби. Ира гуфта будем нархш 11500 сомон бо арзон меша. Инаиш савдо шид, амраш савдо шид рафт. инаиш мон бардаро. инаида занг бизанем меша, вайда занг назанед дигар. то наваранда худо нигоҳбонатон, касб кори ҳаматон да барор мехоҳам. бигзор ай мо гоҳи хубшона бигирем, насиб боша, ози мо худо розӣ боша. Шартуз тарафи 44 чашма мерем. худо нигоҳбонатон, касб кори ҳаматон да барор мехоҳам. номерои телефони ман 011 21 72 21, адрес Хӯросон. масъалаи гоҳи сиёда занг бизанед, масъалаи қашқада занг бизанед бардаро. агар битонед инаида занг бизанед, гоҳгир одам боша, инаида занг бизанед. гусолаки ғуноҷинай бардаро, масъалаи инида занг бизанед мешава. уша ман фурӯхтум. худо нигоҳбонатон.